дар деҳаи мағмуруди ҷамоати деҳоти роҳатӣ ноҳияи рӯдакӣ аз тарафи муассисаи давлатии маркази таълими калонсолони ноҳияи рӯдакӣ дар якҷоягӣ бо раёсати агентии меҳнат ва шуғули аҳолии ноҳия курси омӯзишии ҳунарҳои мардумӣ роҳандозӣ шудааст, ки имрӯз зиёда аз 50 нафар занону духтарон ва 15 нафар мардон ба курсҳои омӯзишӣ ҷалб гардиданд. мавзӯъро ҳамкоронамон пайгирӣ карданд. дар доираи татбиқи дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалирраҳмон оид ба эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ ва ҳамзамон ба ин восита ташкили ҷойҳои нави корӣ ва даромади иловагии оилавӣ барои занону духтарон, хосатан бонувони хонанишин баҳри омӯзиш ва соҳибкасб гардидани онҳо аз ҷониби масъулин тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Бо ин мақсад дар деҳаи мағмуруди ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи рӯдакӣ аз тарафи муассисаи давлатии маркази таълимии Калонсолон дар ноҳияи рӯдакӣ дар якҷоягӣ бо раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии ноҳия курси омӯзишии ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шуд. дар ин марказ зиёда аз 50 нафар занону духтарон ва 15 нафар мардон ба курсҳои омӯзишӣ ҷалб гардиданд. мо ҳунармандо дар ин як дастгирӣ шид, ки мо ҳамин марказа ташкил додем. замакҳои хонашин, духтарои хонашин ҳамин ҷалб кардем. ҳамин рӯз 50 нафар шаҳодатнома, сертификати дузандагию гулдузу бофандагӣ гирифтанд. дар ин марказ бештар занону духтарон ва мардоне ба касбомӯзӣ ҷалб гардиданд, ки пештар бешуғл буданд ва ташкил гардидани ин марказ заминаи хубе гузошт, то ин ки онҳо соҳиби кори доимӣ гарданд. муҳлати омӯзиш дар ин марказ 2 моҳро ташкил дода машғулиятҳо ҳамарӯза дар 2 баст гузаронида мешуданд. таври омӯзгори марказ бемимоҳ Фозилова мегӯяд, пас аз хатми курсҳои омӯзишӣ маҳсули дасти ҳунаромӯзон ҳамчун намунаи армуғонҳои миллӣ ба намоишу фурӯш гузошта мешавад, зеро деҳаи мағмуруд яке аз мавзеъҳои сайёҳии ноҳияи рӯдакӣ буда ҳамарӯза аз шаршараҳои софу зулулаш сайёҳони дохилию хориҷӣ дидан мекунанд. ба хатмкунандагои гурӯҳҳои бофанда 32 нафар, гулдуз 18 нафар, дузанда 15 нафар ва занбури асалпарварӣ 15 нафар шаҳодатномаи касбӣ имрӯз супорида шудааст. аксари ҳунаромӯзони марказ занону духтарони хонанишин мебошанд, ки ба таври ройгон ба касбомӯзӣ ҷалб гардиданд. дар ин замина раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи рӯдакӣ аз замони фаъолият то инҷониб ҳамасола шумораи зиёди шавқмандони касбҳои гуногунро ба курсҳои омӯзишӣ фаро гирифта, пас аз хатм ба онҳо шаҳодатномаи касбӣ тақдим менамояд. бо назардошти муҳим арзёбӣ гардидани фаъолияти чунин марказҳо, масъулини муассисаи давлатии маркази таълимии Калонсолон дар ноҳияи рӯдакӣ нақша доранд, то дар оянда доираи фарогирии ҳунаромӯзонро бештар намоянд ва бо ин васила дар рушди ҳунарҳои мардумӣ саҳм гузоранд.